Портери навбатӣ вагон 2009 CRD 126 95 000 сом бо савдо мешавад. Хуб, рафтем салон ба. Так, намудои обшивка ду электропакет, центрозамок ҳаст. Центрозамок ҳаст, намудои салон, намудои сидени, намудои салон, намудои сидени, спальный каш ҳаст, потолок, потолок тоза. Пробег 322 ҳазорта. Приборо противотуманка ҳаст. Противотуманка ҳаст, скорость механик. Печкаш ҳаст. Намудои сидениша гуфтем. Ман ин бирка. Намудои бирка. Так, намудои баллонои пешта протекторош зӯр. Протекторош зӯр. Баллони пушт. Баллони пуштам ҳамту дигар. Протекторош карини. Дандонаш чёткий. Намудои борт. Намудои борт. Баллони пушта чӣ хеле гуфтем, протектори баллон зӯр. Ҳозир баллони пеш хах, бояд бо такрор нишон тим. Намудои обшивка, намудои обшивка тарафи пассажирка, торпеда, торпедашанда харошта шудагиш нест. Харошта шудагиш нест. Хуб, бояд маълумот такрор мекунем боза. Вагон 2009 CRD 126 95 000 сом боз савдо мешавад.